Прежде чем отведать чай, Зухал трижды переливает его из пиалы в чайник. Так напиток насыщается кислородом и становится куда вкуснее. Мужчина признается, чайной церемонии научил его дедушка. Первую пиалку оставляют себе. А потом наливают гостю. Зухам Муродов приехал на Урал из Таджикистана. В Екатеринбурге живет уже четверть века. Занимается бизнесом и знакомит уральцев с культурой своего народа. Однажды на Ирбитской ярмарке он угостил тутовым чаем губернатора Свердловской области. Напиток настолько понравился Евгению Куйвашеву, что он поручил наладить поставки шелковицы в регион. Евгений Владимирович Куйвашев мне дал, не знаю, можно сказать, что это вдохновение какое-то, да, вот просто он мне говорил, вот, он дал мне еще как бы смысл жизни. Так хобби стало делом жизни. Зухал организовал небольшое чайное производство. Ягоды тутового дерева, шелковицу, поставляет из Таджикистана. Подрумянившийся тутовник не только хорош в напитке, но и сам по себе имеет сладкий вкус. Кому не предлагал как качестве чая, они просто берут как перекус вместе попкорна. Чайный мастер делится, любит экспериментировать со вкусом напитка, поэтому добавляет к плодам черный чай и кориандр. Шелковицу выбрал неспроста. На Востоке тутовое дерево считается сакральным. Это символ веры, символ надежности, вот как бы это самое. Поэтому и у нас на Востоке его говорят, тутовое дерево – это символ жизни. В планах у предпринимателя наладить поставки шелковицы из Крыма и Краснодара, а также найти новые необычные сочетания со специями. Анастасия Граули и Василий Тулинов. События ОТВ. Да, вот так надо. Чоя зебо шуд. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамҷӯрони азиз. Бахшиш, як лаҳзати чоя мебинаму ба шумо ба гап мезанам. Честно. Идеально. Чои тоҷикӣ худамон, чой Таҷбозор тоҷикӣ худамон, як бозорчи худашона дар интернет, мисол, магазин интернети худашона доранд дар шаҳри Екатеринбург. Дар хизмати шумо ҳастам, бародари азиз. Бовар кунед, хеле бомазза аст. Продуксияшон дар зер навор мебурад, номи чойо, чой ва маҳсулоти, мисол, сухофруктие, ки дар худи Тоҷикистон мебиёд, мисол, савдо деҳқонаи худомо ва савдо мешавад. Мисол, шумо метавонед дар магазинаи худатон сухофрукти доред ё ягон хел кафе доред, метавонед хел чойҳои истифода баред. Бародари азиз, анакун дастгири як ҳамватан бошем, дастгири ҳамватани худо бошем, патриот бошем, ҳаракат кунем, маҳсулотҳои худомо ба фурӯш бироем. Мана ин бародари тоҷики худмо ҳаракат мекунанд, ки мақсад маҳсулоти тоҷикии худамо дар бозорҳои Россия рафта бошад. Узбекский кухня, бинед, пешрафтагӣ. Барои чӣ? Барои чи ки узбекҳои худошон бисёр рафтан, маҳсулоти ҳамонаи харидорӣ мекунанд ва мехӯранд, мисол, совет метиҳанд. Биёед, худомоям то тонем, мисол, дастгирии ҳамватанои худо бошем, ҳамдиёри худо бошем. Як ҳамватани мо пешрафт, бояд хурсанд шавем. Имрӯз мана ин бародари аз мо, акои Зуҳал Муродов, акои Зуҳайл пеш рафта истодан, ман хеле хурсанд ҳастам, бовар кунед, ва аз души ман ҳамин барои хизмати ҳамватан ва ҳастам, ҳамдиёр ва ҳастам, ки биёед, ҳамин маҳсулоти ҳамин каса харидорӣ кунем ва ба дигар ёру дӯстонамон совет диҳем. Ва касое ки, мисол, подарочный пакет кардани ҳастед барои ҳамкоротон, метавонед дар номерои, мисол, ин кас занг занед. Номерои менеҷерошон, коргарошон ҳаст, занг мезанед, заказ мекунед, тамоми ҷо доставка мешавад маҳсулотҳои ҳамин кас. Бародари азиз, мо дар хизмати шумо ҳастем. Худохоҳад, аз номи канали Фикри шумо гап занем, барои шумо ҳатман бо скидка мешавад. Оптовый нархҳо дорам, телефон кунед, оптом заказ кунед, магазинато ба фурӯш монед. Борус як чи монда, ин як чизе ки, мисол, пешравии як ҳамватан, пешравии Тоҷикистон, продуксияи Тоҷикистон дар Россия фурӯхта шуда истодааст. Борошон самолёт ки ман ҳавакои Фирӯз кати гап зем, борои худи самолёт, мисол, рафта гирифта, маҳсулоти този худома ба фурӯш монда истодаанд. Ин кори, мисол, хело кори нағз аст, ки пешравии як ҳамватан, пешравии деҳқонои худамон, пешравии замин, мисол, пул мешавад, мисол.